ассалому алайкум бачаҳо. Мисоли рақами 106 ана пурсидитон роҳи ҳалаша. роҳи осонтарини ҳал ин хел мешавад ки тангенс ҳамин дода шуда ки мисол баробари чо мекунем ки тангенса косинус тақсими синус кунем. агар косинуси 45 градус ҷамъи 2 алфа тақсими синуси 45 градус тақсими 2 алфа кунем, сони косинуси алфа плюси бета ки шоим ин хел мешавад тақсими синуси алфа плюси бета ин хел мешавад. формулаш зарби мана ин чиз тақсими махраҷ. агар якбора синуси 4 алфа синуси 2 алфа зарби косинуси 2 алфа мегӯем. косинуси 4 алфа отона косинус квадрати 2 алфа тарки синус квадрати 2 алфа мегӯем баробар косинуси 45 синуси 45 ҳардушам реша 2 тақсими 2 ба баробар ку ҳам ба якбора реша 2 тақсими 2 барорим сурат ин хел махраҷ ин хел мешавад бачаҳо. ана ку махраҷа формули зарб мухтасар ки шоим агар косинуси 2 алфа тарки синуси 2 алфа косинуси 2 алфа ҷамъи синуси 2 алфа мешавад. ҳама хел ме ана ку якбора ихтисор карда мепартоем мемонад чизе як ҷамъи 2 синуси 2 алфа зарби косинуси 2 алфа тақсими косинуси 2 алфа зарби синуси 2 алфа дар квадрат мешавад. ин ки ана инаш ҳарду зарб мешавад баробари ана ку ина агар ки шоим агар косинуси 2 алфа ҷамъи синуси 2 алфа дар квадрат ки шоим агар косинус квадрати 2 алфа ҷамъи 2 синуси 2 алфа косинус 2 алфа ҷамъи синус квадрати 2 алфа ку ҳарду ина ҳосили ҷамъаш яга метиҳад. ама хел ме як ҷамъи 2 анамин ҳарду инҳо ихтисор мешавад баробараш як будааст бачаҳо. баробари ҳамин мисол як мана мисоли рақами 106.